ассалому алайкум дӯстони азиз, ин шабакаи голос мигрант мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. дӯстони гиромӣ, имрӯз хостам дар масъалаи амнистия, яъне ки авфи муҳоҷирон ба шумо як навори хуб пешниҳод менамоям, чунки бисёри муҳоҷирон дар ҳамаи видеоҳо қариб дар комментарияҳо менависанд ки масъалаи амнистия, авфи муҳоҷирон чӣ шуд. Дар WhatsApp, Viber, Instagram, дар тамоми ҷо ҳамаи саволҳо қариб ки вақтҳои охир ҳамин аст. ва ҳамчунин як-ду хабарҳои хубам ҳаст оиди ҳамин масъала. Хостам ки ба шумо як навори хуб пешниҳод намоям, ба шумо якчанд маълумотҳо бидиҳам. Пеш аз сар намудани навор мехостам ба шумо як чизи хубро тавсия бидиҳам, чунки бисёриҳо аз ман пурсида буданд барои баровардани ришт, яъне ки ҷойҳое ки ришт мерезад, мӯи сар мерезад, ягон дории хуб барои мо тавсия бинаму. Худам ҳам ҳамин дардро доштам дӯстони азиз. дорое ки шумо ҳоло дида истодаед, миноксидил номурад, истеҳсоли амрико аст. ман аз ин худам истифода кардам ва натиҷаи хуб ҳам дод. яъне ки ман дар мӯи сар истифода мекардам, беҳтарин натиҷаро дод ва розӣ ҳастам аз истифодаи кардаам. ва ин доруро бародароне ки дар ширкати даво кор мекунанд, аз ҳамон пастафчишки прямой ай худи ҳамон Америка дастрас мекунанд. метавонед ба ҳамин рақамҳое ки мебинед занг зада муроҷиат карда хайрдорӣ намоед. ва ҳамчунин дар ин ҷо якчанд доруҳои дигар ҳаст ки гиёҳӣ ҳастанд, масъала тиквенная барои меъда, барои дарди желудка, мегӯем язва желудка сахт фоида мекунад. чӣ барои хурдсолон бошад, чӣ барои калонсолон фарқ надорад, безарар ҳаст. инро ҳам ба шумо тавсия медиҳам. чизи дигар дар ин ҷо самиум ван ҳаст ки барои фарбеҳ шудан, барои сочкале ки мегӯянд мышца гирифтан, барои онҳое ки спорт заниматся мекунанд, варзишгар ҳастанд, ва ё ин ки онҳое ки ҳамчун лоғар ҳастанд, хароб ҳастанд, мехоҳанд зуд вазн бигиранд, иштиҳо надоранд, барои иштиҳо гирифтан низ сахт ёрдам мекунад. тавсия медиҳам ки аз ин ҳатман нафарони хоҳишманд хайрдорӣ кунед. ва чизи дигаре ки барои шумо тавсия медиҳам, инам эпимедиум ная-паст аст ки барои бақувват кардани мардонагӣ бисёриҳо истифода мебаранд. яке аз доруҳои машҳур аст ки бисёриҳо аз ин хайрдорӣ мекунанд. баъзан бачаҳое ки спорт заниматся мекунанд, яъне ки дар залҳо машқ мекунанд, аз ин бисёр истифода мекунанд. ин бақувват мекунанд мардонагиро, яъне ки худро зур ҳис мекунӣ, чӣ дар зал бошад, чӣ дар вақти хобагӣ кардан бошад, фарқ надорад. аз ин лиҳоз метавонед шумо эпимедиум ная-паста харидорӣ намоед ва истифода баред. биёед акнун дӯстони азиз мегузарем ба мавзӯи асосиамон, мавзӯе ки оиди авфи муҳоҷирон аст. Қоҳир Расулзода, нахуст сарвазири ҷумҳурияти Тоҷикистон, рӯзи 20 март дар душанбе дар иҷлосияи 16-уми комиссияи байниҳукуматӣ оид ба ҳамкориҳои тиҷоративу иқтисодӣ миёни кишварҳои Тоҷикистону Русия ки баргузор гардид, аз тарафи Русия се хоҳиш кард. аввал ин буд ки ӯ хоҳиш кард ки патентро барои муҳоҷирони мо арзон кунед. дуюминаш ин буд ки сабук намудани имтиҳони манамин ҳуқуқу таъриху забони русӣ ки барои гирифтани патенту РВП дигар чизҳо муҳоҷирони мо месупоранд, сабук намудани ҳамин патент буд. сеюмаш баргузор намудани як маъракаи дигар барои қонунӣ намудани будубоши муҳоҷирон, яъне ки ҳамин авфе ки мо шумо мегӯем, яъне ки амнистияи муҳоҷирон. ин сеюмин хоҳиши сарвазири Тоҷикистон Қоҳир Расулзода буд ба ҷониби Русия дар 16-умин иҷлосия ки дар душанбе гузашт миёни кишварҳои Тоҷикистону Русия. хуб дӯстони азиз, акнун дар ин ҷо хабари хуши ман чӣ аст ки мехостам ба шумо бирасонам. хабари хуш ин аст ки президенти ҷумҳурияти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон рӯзи 17 апрел ба Русия сафар дорад ва бисёриҳо мегӯянд якумин, яъне ки аз ҳама ҳуҷҷати зарурие ки дар ин ҷо бояд ба имзо берасад, ин мана ҳамин яъне ки масъалае ки бояд ҳал шавад, масъалаи авфи муҳоҷирон аст ва мо умедвор ҳастем ки ҳамин масъала ҳал мешавад. ва агар ҳамин кор шуд, ҳатман ман навор карда тамоми қоидаҳояшро ба шумо нишон медиҳам ки онҳое ки запрет виз доранд чӣ кор кунанд, ба куҷо муроҷиат кунанд, чӣ гуна рафта дар кадом нуқтаҳо яъне ки мушкилоти худро ҳал кунанд. яъне ки авф шуданду ту наравӣ муроҷиат накунӣ, агар дар он ҷо шуморо намекушоянд. бисёриҳое ҳастанд ки дар Русия ҳастанд вале запрет виз доранд. гап аст ки танҳо барои ҳаминҳо мешавад авф, яъне онҳое ки дар Русия ҳастанд бояд биёянд худро қонунӣ бикунанд. ва баъзеҳо мегӯянд ки онҳое ки дар Тоҷикистон ҳастанд онҳо ҳам роҳашон кушода мешавад. хулоса чандин намуди гапҳо аст. аз ҳамин лиҳоз
рӯзи 17 апрел ки агар президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ба Русия омад, ҳамин масъаларо ҳал карданд. Агар ман кӯшиш мекунам ки аввалин шуда ба шумо оиди ин масъала хабар бидиҳам ва тамоми қоидаҳояшро ҳам ба шумо нишон медиҳам. Дар ин ҷо муҳоҷирони мо бо чандин статьяҳо запрет мешаванд, вале дар ин ҳол на ҳамаи онҳоро мекушоянд. ман кӯшиш мекунам ки ба шумо бигӯям ки кадом намуди статьяҳо дар ҳамин алф меғалтанд ва кушода мешаванд барои пурратар, яъне ки худат бидонӣ ки ман оё кушода шудам ё не, ба куҷо бояд муроҷиат кунӣ, чӣ ҳуҷҷат пешниҳод кунӣ, ҳамаашро ба шумо ман нишон медиҳам. дӯстони азиз, як хабари дигар ҳам ҳаст ки мехоҳам ба шумо бирасонам, яъне ки дар Русия шарту шароитҳои регистратсия кардан дигар шуд. Аз 20 март инҷониб онҳое ки мехоҳанд худро дар ягон ҷо ба қайд бигиранд, ман ҳамин регистратсияи семоҳае ки мо мекунем, бояд пешвақт ба мо мегуфтанд ки масалан онҳое ки ба мо регистратсия мекунанд, ба мо мегуфтанд ки мигратсионная картатонро пешу пушташро аз сканер, яъне ки расман мегирифтем партоед ва паспортро, яъне ки шиносномаатонро. ҳоло бошад мувофиқи қонун ки нав аз рӯзи 20 аллакай фаъолият карда истодааст, шиносномаҳои мо бояд ҳамаи варақҳояш копия карда шавад ва ҳамчунин мигратсионная карта, яъне ки ҳамин як иловаро ворид карданд ки шиноснома бояд ҳамаи саҳифаҳояш копия карда шавад ва он нафаре ки агар дар хонаи худаш ягон нафарро мехоҳад ки регистратсия кунад, он кас бояд амон шаҳодатнома ягон ҳуҷҷате дошта бошад ки дар ҳақиқат тасдиқ кунад ки хонаи ҳамин кас аст, яъне ки ҳуҷҷат бояд дар дасти он кас бошад. ва корхонаҳое ки ҷои хоб доранд, яъне ки корхона аст, коргарҳояшро ба ҷои хоб таъмин мекунад дар худи ҳамон корхонааш. агар онҳо бихоҳанд ки регистратсия кунанд, бояд миёни корфармо ва миёни амин нафаре ки дар ин корхона, дар хобгоҳи корхона вай мешавад, хоб мекунад, шартнома бошад, шартномаи чӣ мегӯям, шартномаи корӣ бояд бошад ва ин шартнома бояд дар ФМС ба қайд гирифта шудагӣ бошад. дар ҳамин ҳолат иҷозат медиҳанд ки шаҳрванди хориҷӣ дар хобгоҳи як корхона ҳамчун барои истиқомат кардан дар он ҷо ба қайд гирифта шуда бошад. хуб дӯстони азиз, ин буд ҳамин як масъалаи муҳими дигар ки хостам ба шумо пешниҳод менамоям. инро шумо метавонед дар сомонаи ки ман ҳоло дар ин ҷо нишон медиҳам худтон ҳам бубинед. боз нагӯед ки ҳамин қонунҳоро ман аз пеши худам мегӯям. ҳар чизе ки ман мегӯям, яъне ки интернетро мекобам, мехонам. ҳар рӯзе нест ки ман интернетро қонунҳои навро накобам, то чизе наве, чизеро пешакӣ ба шумо бигӯям, то ки огаҳ бошед дӯстони азиз. ҳамин чизҳое ки ҳамин ҳол гуфтам, инҳоро ман ҳам кофта хондаму ва пешниҳоди шумо карда истодам. то наворҳои оянда дӯстони азиз, худованд ҳайраки шуморо нигаҳбон бошад. ҳатман навор агар маъқул шуда бошад, ба ёру рафиқони худ падилица намоед. худо хоҳад 17 апрел ҳам он қадар дур намондааст. як чанд рӯз пас дар ин масъалаҳо хабари хушро ба шумо пешкаш мекунем. хайр дӯстони азиз, барори кор. баъзе аз секретҳои он аз манфиат холӣ нест. масалан, як лаҳза бахшиш. алло. салом алейкум бародар. ва алейкум салом. нағз раҳмат, хоҳатон чӣ хейр? ман нашод рекламаи такси занг задам. қабул мекунӣ? не, бахшиш бародар, қабул карда наметавонам. чунки ман ҳамеша таксиҳои акаи муҳиддинро ба бачаҳо тавсия медиҳам ва то ҳол ягон жавло фаҳмшудагӣ нест. аз ҳамин сабаб наметавонам қабул карда. фаҳмам. аз кадом территория одам мебарад? метро водни стадион. майлаш, бахшиш. майл. бахшиш бародаро ки вақтумон гирифтам. масалан, чӣ хел аз чорни список баромаданд, чӣ гуна видео ва аксҳоро аз друзия скачат карданд ва ғайраҳо. донистан мехоҳед? моро ҳамроҳӣ кунед. рафтем.